салом ҳаводорони ММА, ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо видеои имрӯзаамонро оғоз мекунем. дӯстони мо аз телеграм-канали либосҳои мардона беҳтарин молҳоро аз Туркия ва Русия бо сифати аъло ва нархи дастрас пешниҳод мекунанд, ки доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. либосҳо ва пояфзолҳои ба таби дилатонро аз ин телеграм-канал ёфта метавонед. барои тамошо кардани либосҳои силка дар комментария ҳаст ва барои фармоиш додан дар ватсапи рӯи экран дода нависед. муҳориба дар вазни сабуктарин байни Анис Ёқубов ва Вартан Асартиян дар доираи мусобиқаи СА 182 баргузор мешавад, ки 14 декабр дар Москав гузаронида мешавад. дар ин бора хадамоти матбуоти лига хабар дод. Ёқубов охирон муҳорибаи худро моҳи август дар доираи СА 178 баргузор кард, ки дар он бо қарори ҷудогонаи доварон Сагид Абдуллоевро мағлуб кард. дар маҷмӯъ дар карраи профессионалии худ Анис 9 ғолибият ва 1 бохт дорад. Асартиян дар моҳи июн бо қарори якдилонаи доварон Расулбек Иброҳимовро мағлуб кард. дар ҳисоби ӯ 26 ғалаба ва 10 бохт мавҷуд аст. Ёқубов моҳи августи соли 2023 дар доираи мусобиқаи СА 161 бар зидди Рустамбек Асилбек мубориза бурд. дар ин муҳориба Анис дар даври аввал бо нокаут пирӯз шуд. моҳи августи соли 2024 дар доираи СА 178, ки дар он бо қарори ҷудогонаи доварон Сагид Абдуллоевро мағлуб кард. пас аз воқеае ки дирӯз рух дод, варзишгарон дар як ҳолати хашмгин қарор гирифтанд ва ин маънои онро дорад, ки моро як муҳорибаи ҷаззоб интизор хоҳад буд. қаҳрамони собиқи UFC дар вазни сабуктарин Ян гуфт, ки дар варзишгари мағлуб нашудаи UFC Умар Нурмагомедов ҳеҷ чизи махсусеро намебинад. ман дар ӯ чизи махсусеро намебинам. албатта як ҷавони қавӣ ки меравад, ғолиб меояд, аммо чизи махсусро ман намебинам. маро 4 сол пеш бингаред. ман ҳам мерафтам, ҳамаро дар он ҷо мебурдам ва умуман намефаҳмидам ки чӣ аст. дар як шаб ба ман 3 нафарро доданд. ман омода будам ки бо онҳо мубориза барам, гуфт Ян дар мусоҳиба. дар айни замон Умар 28 сол дорад. ӯ дар мусобиқаҳои касбӣ аз соли 2016 баромад кард ва моҳи январи соли 2021 аввалин муборизаи худро дар UFC баргузор кард. дар маҷмӯъ дар ҳисоби ӯ дар муборизаҳои омехта 18 ғалаба ва ҳеҷ шикаст вуҷуд надорад. 3 август Нурмагомедов бо қарори якдилонаи доварон намояндаи Амрико Кори Сенхагенро мағлуб кард. варзишгари тоҷик Хушдил Ҷафаров 6-1-0 бо яке аз беҳтарин менеҷерони ҷаҳон Андрей Бусигин шартнома баст, ки ӯро дар фаъолияти варзишӣ пешбарӣ мекунад. даври худи Ҷафаров нақл кард, ҳадафи асосии ӯ баромад кардан дар мусобиқаҳо таҳти сарпарастии One Championship ва гирифтани унвон аст. ҳадафи мо камарбанди лига аст ва мо худо хоҳад онро мегирем. дар дивизиони 57 килограмм ба зудӣ чемпиони нав пайдо мешавад. ташаккур ба мураббии ман Комил Момуродов, ки ҳамеша дар барам аст. ташаккур ба ҳамаи онҳое, ки маро дастгирӣ мекунанд, гуфт мубориз. дар арсенали Ҷафар на танҳо ММА, балки ҷиу-ҷитсову греплинг мебошад, ки дар он ӯ ғолиб ва ҷоизадори як қатор мусобиқаҳои калон дар сатҳҳои гуногун гардидааст. мо ба варзишгар муваффақиятро орзу мекунем ва бо шумо дар ҳамин ҷо хайрхуш мекунем. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед. хайр.